дар шаҳри Душанбе тарафи дог мерафтагӣ ҷода шанса аз даст натиҳен. И хеле аксия мо ҳар рӯз намекунем. Мутаассифона намешава. Дар ҳолате ки ту ЗАГС дорӣ, оилаи ту рус боша ва тура депортатсия кардагӣ бошанд, ту фарзанд доштагӣ бошӣ аз ҳамузани рус. Духтури дандон дар шаҳри Москва. Бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошанд. Ҳама намуди бемориҳои дандонро табобат мекунанд. Барои сафед кардани дандон, барои пломба мондани дандон, барои табобат кардани хунукиҳои дандон, ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед. Духтури дандон бо нархи арзон ва дастрас. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист Тиҷей. Тамошобинони азиз, чӣ хеле ки аз номи видео диден, аллакай медонен ки мо дар чӣ мавзӯъ суҳбат мекунем. ҳатман дар видео лайк бимонен ва то охирша тамошо кунен. оиди патент туғрӣ кардан дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои сафар кардан ба Федератсияи Русия. Нафарҳое ки дар ин бора маълумот надоранд, ин видео барои ҳаваёай. Чӣ хеле ки медонед, дар ҷумҳурии Тоҷикистон маркази муҳоҷиратӣ сохта ва ба истифода дода шудагиай. Агар шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистоне ки мехоҳанд пеш аз рафтан ҳуҷҷатҳои худшона барои патент биспоранд, дар шаҳри Душанбе тарафи дог мерафтагӣ ҷода маркази муҳоҷиратӣ кушода кардагиянд. ба ҳамуҷа рафта шумо ҳуҷҷатҳои худтона меспорен ва баъдан ба Федератсияи Русия сафар мекунен. Шумора патентона дарҳол наметиҳанд. вақте ки ҳуҷҷат меспорен, ба Россия сафар мекунен, дар Федератсияи Русия регистратсияда меспорен. Регистратсияра вақте ки дастрас карден, баъдан ба ҳаму ФМС рафта патенти худтона дастрас мекунен. яъне ки баъди гирифтани регистратсия шумо як моҳи дигар даводав намекунен барои гирифтани патент. бисёри нафарҳо савол метиҳанд ки маблағаш чӣ қадар е. дар Федератсияи Русия чӣ қадар рубле ки сарф мекунен, дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ҳамун қадар сомонӣ сарф мекунен ва ҳуҷҷатҳои худтона меспорен. ин барои шумо осонтаре наоборот ки ҳуҷҷатҳои патента дариҷа меспорен, ба Федератсияи Россия мерен, дар ҳол регистратсия мегирен, аллакай патенти шумо тайёрай, аз Федератсияи Русия дастрасш мекунен. як чизи дигарам гуфта мешавад ки айни ҳол дар ҷумҳурии Тоҷикистон маркази муҳоҷиратӣ оиди қабули ҳуҷҷатҳои патент якта мебошад, дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Тамошобинони азиз, мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. бо диққат гӯш кунен. дар ҳаминҷа як чиза қайд кардан мегзарам. чӣ хеле ки медонед, дар канали ма конкурси калон рафтесай. шоҳҷоизаҳои конкурси ма 3 мошин мебошад. нафароне ки мехоҳанд аз конкурси ма билет харидорӣ кунанд, имрӯз як аксия мекунем, шанса аз даст натиҳен. ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем, ба 2000 рубл 20 дона билетон метиҳем. номерои ватсапе ки дар рӯи экран мебинен, дар ҳамин номерои ватсап картаи Сбербанкам свизат кардагиай. карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. шанса аз даст натиҳен. мо ҳар рӯз ихели аксия намекунем. аллакай мо 10,000 билет фурӯхтагием. рӯзҳои наздик финала аниқ мекунем. ҳаматонда муваффақият. ҳамагӣ 66 дона приз доред. як кас нависонда: ассалому алайкум бародар, ман ҳуҷҷатҳома ҳамаша гум кардам. номери телефона чӣ хел бигирем? номерои телефони худ дар курай. оиди ҳуҷҷатҳота гум кардан, агар ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон омаданӣ бошӣ, ман ба ту тавсия метиҳам ки ба воситаи ҳуҷҷати возвращения на родину ба ҷумҳурии Тоҷикистон меоӣ. агар дар Москва қарор доштагӣ бошӣ, ба посолство мерай муроҷиат мекунӣ. агар дар дигар шаҳрҳош қарор доштагӣ бошӣ, ба коркунои консулгарии ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат кун, ҳуҷҷата ба ту дастрас мекунанд. сафар нависонда: салом ака, мо пеш аз соли нав 3 моҳаша супоридем 5900. ҳичи намекуна, як ҷавоб медодӣ. не бародари азиз, касое ки предоплата супоридагиян, ягон мушкилӣ намешава. вақте ки ҳамун предоплататон буд мешава, баъдан пулша ба ҳозира пардохт кунед. бумеранг нависондай: акаи сорбон билет харидем, чекиш наомадай. чӣ ба? бародарони азиз, касое ки аз конкурси ма билет харидагиян, беташвиш бошен. ба шумо билетҳотона роӣ мекунанд. просто чекҳои Сбербанка то проверка накунанд, билет роӣ намекунанд. шуморам дуруст бифаҳмед, ягонтаи шумо бебилет намемонед. умед Тиҷей нависондай: ака 100 бор нависам, доим як одама мехонӣ. бо як савол аст. саволи мо дар ҷавоб нест. бародари азиз, мумкин саволи такрорӣ буда, ё мумкин саволта надидам. узри зиёд.
Толибов нависонда: Ассалому алейкум акай Сорбон, Аллоҳ нигаҳбон боша. Акай Сорбон илтимос ҷавоб тен акай Сорбон. Падари ман паспорти сурх дора. Ягон асос мешава ки депорти мара ҳуй кунанд. Илтимос ҷавоб тен акай Сорбон. Аллоҳ нигаҳбон боша. Мутаассифона намешава. Дар ҳолате ки ту ЗАГС дорӣ, оилаи ту рус боша ва тура депортация кардагӣ бошанд, ту фарзанд доштагӣ бошӣ аз ҳамун зани рус, ҳамин имкон мешава ки депорта кушода кунанд. Тамом. Сабоҳат нависонда: Ассалому алейкум акаҷон, оиди бекор кардани акди никоҳ дар ҷумҳурии Тоҷикистон мефаҳмуден. Аз рӯи қонун чӣ гуна мебошад? Дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳолати бекор кардани акди никоҳ ба суд муроҷиат мекунед ва суд аввалан ба шумо муҳлати оштишавӣ метиҳад. Дар ҳолати ба итмом расидани муҳлати оштишавӣ, агар тарафҳо дар фикри ҷудошавӣ бошанд, то айни ҳол баъдан бо қарори суд акди никоҳ, яъне ЗАГС бекор карда мешавад. Раҳимов нависонда: Салом Сорбон дода, раҳмат барои хабарҳои нағз мегӯӣ. Як савол додарҷон. Мардаки 59 сола зани рус гирифтагия, гражданин кардестай, урусда бачан нест, не ки мардак да фарзанди 7 сола ҳаст, тез мегирад ё ки не гражданина. Мардак фарзанд дошта боша, и фарзанди ӯ занаки рус ба ҳисоб намехӯрад ку. А дар ҳолате ки фиктивни брак кардагӣ бошанд, и дар назди қонунгузории Федератсияи Русия ҷавобгарӣ дорад. Дар ҳолате ки агар реально зиндагонӣ кунанд, ҳаёт ба сар бубаранд, дар ин ҳолат бале осонай ва тез гирифта мешавад. Ҳафизов нависонда: Одамое ки дар шаҳодатномаш дунома кардагиянд, метавонанд ки Москва биёянд. Яъне дар шаҳодатнома ё ки паспорт тамоми ҳуҷҷатҳо агар дунома боша, то ҳатто имкон ҳастад ки гражданини Федератсияи Русия шавад. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷойҳои номивазкунӣ ё ҷойҳои паспортнисол мерен, дар ҳамунҷа намунаҳош нависондагӣ задагие ки мисол бо тариқи дунома, яъне ки ном, фамилия, отчество нестай. Дар ҳамин ҳолат то ҳатто метавонад ки ба шаҳрвандии Русия ҳуҷҷат биспорад. Яъне озодона сафар кардан метавонад ба Россия. Бале. Алишер нависонда: Количествои билет чӣ қадар аст? Билетҳои конкурси мо ҳамагӣ 13 000 мебошад. Таҷик нависонда: Ака 70 бор навиштам, аммо ответ надоден. Ма патент дорам ва регистратсия дорам, аммо чек фалшивӣ кардагием. Чӣ мешава оқибаташ? Оқибаташ ту беҳуҷҷатӣ, яъне ки худат ба даъни худат гуфтеса ки чекҳои фалшивӣ кардагием. Ту пул пардохт кардагӣ нестӣ. И аллакай қонунгузориро риоя накардан ба ҳисоб мехӯрад. Файз нависонда: Бародар Самарара нагуфтен. Мо оиди нарху навои патент дар соли 2023 дар Федератсияи Русия видео кардем. Шаҳрҳоеро ки мо номбар накардем, значит оиди ҳамун шаҳр қарор биромадагӣ нест аёлӣ. Иван нависонда: Ассалому алейкум акай Сорбон, ма 2 моҳ пеш ай Тоҷикистон омадам, патент кардам, регистратсиям дар дани база набиромад, меган патент аннулирова чида, рост боша? Ба ҳамин хотир касое ки патент спориданиян, аввалан шумо регистратсиятонро проверка кунед ки дар база ҳаст ё ин ки не. Чун дар ҳолате ки агар регистратсияи шумо фалшивӣ боша, патенти шумо тайёр шава, патента гирифта наметонед ва ҳамун қадар суме ки расход кардагиен сумтон месӯзад. Бале, ба ҳамин хотир бо эҳтиёт бошед, проверка карда бесен регистратсияро. Тамошобинони азиз, ба ҳамин видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон.